Сабрина Азизова сокини шаҳри Хуҷанд аст ва имрӯз барои муайян кардани вируси норасогии масъулияти одам аз ташхис гузашт, ки он ройгон буд. Духтурони маркази пешгирӣ ва мубориза бо бемории вируси норасогии масъулияти одам сокинонро аз ташхис гузаронида зуд ҷавоби тестро муайян карда ба соҳибонаш гуфтанд. Аз ин иқдом аксарияти сокинон хурсанд буданд, зеро саломатии худро санҷиданд. Дар ин рӯз онҳо имкон пайдо карданд, ки аз ташхис гузашта зуд ҷавоби онро гиранд. Қаҳрамони гузориши мо Сабрина низ баъди шунидани хабари мазкур ва гирифтани ташхиси ройгон ба худ қарор дод, ки фарзандашро ҳам ба супоридани ташхис биёрад. Хотела узнать, чихе саломати, нағз бирома. Беҳад миннатдор халқ мана дидосид одамо очереданда бо бепул. Албатта, ман беҳад миннатдор. Поинанда ҳозир писарчаман поида истодааст, хурсанд шуда. Худо маленький майда хурсанди ма маршрутка тарифи 19 рафтасаги будам, дида фромдам ки ин чӣ бошад. ҳар як инсон ба саломати якум главни саломати. Ман беҳад шумо ба ин ташкил кардагиҳотон ба 100,000 бор хурсанд. Кормандони маркази пешгирӣ ва мубориза ба бемории вируси норасогии масъулияти одам дар вилояти Суғд субҳи имрӯз санаи 1 декабр дар маркази шаҳри Хуҷанд назди қасри ҷавонон нақлиёти сайёр гузошта сокинонро бар зидди ин беморӣ аз ташхис гузарониданд. Ин иқдом ба муносибати рӯзи умумиҷаҳонии мубориза бар зидди бемории вируси норасогии масъулияти одам рӯйдаст гирифта шуд. Зеро бо ин роҳ сокинон аз вазъи саломатии худ огоҳ шуда, ҳамчунин ташхиси ройгон барои муайян кардани бемории спид ва ҳам гепатит супориданд. ҳамин гуна мошинҳои ини сайёр дар вилояти имрӯз 3 то тӯҳфа карда шудааст ва мақсади дар ин мошин гузоштани кормандони соҳаи тиб аз он аст, ки ба ҷоҳои дурдасттарин, ки дар он ҷо марказҳои пешгирӣ ва мубориза ба бемории пайдоишии норасоии масъулияти одам нест, вуҷуд надорад ва ё ки рафту омади аҳолӣ бисёр дур аст, рафта дар маҳалҳо истода ҷавонон, муҳоҷирон, гурӯҳҳои осебпазирро ройгон аз ташхис мегузаронанд. Ташхиси дарёфти сирояти вируси норасоии масъулияти одам, гепатитҳои А, Б якҷоя гузаронда мешавад, ташхис гузаронда мешавад. Дар ин рӯз ба ҷуз аз гузаронидани ташхиси ройгон ҳамчунин аз ҷониби кормандон ва мутахассисони маркази пешгирӣ ва мубориза бо бемории вируси норасогии масъулияти одам ба сокинони шаҳр варақаҳои иттилоотӣ, брошюраҳо ва маълумотҳои мушаххас оиди ин беморӣ тақсим карда шуд. Духтурон ва мутахассисони марказ оиди пешгирӣ ва оқибати нохуши бемории спид ба сокинон маълумот дода, онҳоро барои гузаштан аз ташхиси ройгон даъват карданд. дар ҳамин рӯзи рӯзи 1 декабр аз ҷониби кормандони марказҳои пешгирӣ ва мубориза ба бемории норасоии масъулияти одам, ташкилотҳое ки самти корашон дар ин ҷабҳа равона карда шудааст ва тамоми табибон оиди пешгирӣ, роҳҳои пешгирӣ ва оқибатҳои ногувори ин беморӣ дар байни мардум баробар кардем. Ба ҳамаи ҷавонон оиди роҳҳои пешгирӣ, роҳҳои гузариш фаҳмонда дода мешавад. ҳамзамон аз ҷониби ташкилотҳо ва маркази вилоятӣ ба ҳамаи он шахсоне ки дар ин ҷамъомад ҳузур доранд ҳуҷҷатҳои иттилоотӣ дода мешавад, ки дар он роҳҳои пешгирӣ, тавобат ва ҳуқуқу вазифаҳои ҳар як гирифтори вируси норасоии масъулияти одам дақиқ навишта шудааст. ҳамчунин дар доираи аксии мазкур бо гурӯҳе аз ҷавонон озмун викторина гузаронида шуд. Дар он масъулин бо сокинон саволу ҷавоб намуда оиди хавфи вируси мазкур пурсон шуданд, то ин ки саводнокии мардум оиди пешгирии вируси норасогии масъулияти одам баланд бардошта шавад. Зеро бино ба маълумотҳо ВИЧ вируси норасогии масъулияти бадан барангезандаи бемории спид мебошад. ҳангоми ба организми одам дохил гаштани вирус на ҳама вақт нишонаҳои беморӣ зуд дида мешавад, аммо мубталоёни ин беморӣ метавонанд дигаронро низ сироят кунонанд. ҳамасола санаи 1 декабр аз рӯзи байналмилалии мубориза бо вируси норасогии масъулияти одам яъне ВИЧ-СПИД таҷлил карда мешавад. гуфта мешавад, ки аввалин шахсони гирифтор ба ин беморӣ дар охири солҳои 80-уми асри гузашта дар Амрико ба қайд гирифта шудаанд. Имрӯзҳо тибқи маълумоти барномаи муттаҳиди Созмони Милали Муттаҳид оид ба мубориза алайҳи спид ҳар рӯз дар ҷаҳон 16,000 нафар аз вируси норасогии масъулияти бадан сироят меёбанд, ки тақрибан 50% ҷавонони аз 14 то 20 сола
ташкил медиҳанд. аз рӯзи пайдоиши беморӣ бошад дар ҷаҳон тақрибан 60 миллион нафар одамон аз вируси норасогии масунияти бадан сироят ёфтанд, ки аз ин шумора наздики 20 миллион нафарашон ба ҳалокат расиданд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.